Ассалому алейкум бинандагони азизу арҷманд, мухлисон ва алоқамандони футзал. Гузориши навбатии мо ки мустақиман пешниҳоди шумо шуда истодааст аз доираи рақобатҳои даври дуюми марҳилаи гурӯҳии интихобии ҷоми Осиё 2024 аст ки дар гурӯҳи И бо иштироки дастаҳои Ҳиндустон ва Мянмар манзуратон мегардад. Ёдовар мешавем ки дар шаҳри Душанбе рақобатҳои марҳилаи интихобии гурӯҳи мазкур аз 7 октябр шурӯъ шуданд ва то 11 октябр дар баробари дастаи мунтахаби футзали кишварамон ҳамчунин се дастаи дигар аз қитъаи Осиё, Мянмар, Фаластин ва Ҳиндустон барои ду роҳхат талош мекунанд ва мо шумо баъд аз хотимаи рақобатҳо дар даври якум шоҳиди он ҳастем ки дар баробари Тоҷикистон Мянмар натиҷаи бисёр хуб нишон дод. Дар даври якум онҳо тавонистанд муқобили Фаластин пирӯзӣ ба даст оранд ва ҳамин ҳоло бо 3 имтиёз ин даста дар зинаи дуюми гурӯҳ қарор дорад. Бо дар назар доштаи он ки Фаластин голҳои камтар сар дод дар зинаи сеюм ва Ҳиндустон дар зинаи чорум аст, зеро онҳо дар бозии даври якум чӣ тавре гуфтем аз футзалбозони тими миллии мо мағлуб шуданд. Миллипӯшони мо бо ҳисоби 6-3 тавонистанд дастаи Ҳиндустонро шикастанд. Аммо қисми аввали бозӣ бисёр ҷолибу диданӣ буд. Худи шумо агар аҳамият дода бошед, ҳиндуҳо хело ба таври арзанда муқобили дастаи мо ки бисёр дастаи пурқувватам ҳаст бозӣ карданд ва тавонистанд дар нимаи якум ҳисобро 3-3 кунанд. Аммо дар қисми дуюм боз ҳам маҳорати инфиродии бозигарони мо таъсири худро расонид ва мо тавонистем ғалабаи худро бо ҳисоби 6-3 ба даст орем. Инак дӯстони гиромӣ, табодули хуббанамон парчамҳо ва нишонҳое ки дар даст доранд аз сӯи капитанҳои ҳар ду даста сурат мегиранд. Доварон дар марказ имрӯз довари асосӣ Никита Афиногенов аз кишвари Ӯзбекистон аст ва довари дуюм Ҷо Юнгҳа аз Кореяи Ҷанубӣ мебошад. Ва онҳо ҳамчунин Ваю Викаксоно аз Индонезия ва ба ҳайси Соня Санҷ Ҳусайн Али Албаҳор аз Баҳрайн кӯмак мерасонанд. Комиссари ин бозӣ Во Ҳу Тхе аз кишвари Ветнам аст ва нозири доварон Эдриан Темплин аз кишвари Австралия мебошад. Ҳалқаи бозигарони ҳар ду дастаро барои мо шумо ин лаҳзаҳо нишон медиҳанд. Рақобат барои дастаи Мянмар аз он ҷиҳат муҳим аст ки дар сурати пирӯзӣ онҳо имкон пайдо мекунанд то роҳхат ба даври баъдиро ба даст оранд, зеро маълум аст ки дар баробари Фаластин аллакай онҳо ғалаба доранд ва онҳо низ интизори он ҳастанд ки ин бего тими миллии мо дар баробари Фаластин метавонад ғалабаи худро ба даст орад. Ҳиндустон бошад бори нахуст дар рақобатҳои марҳилаи интихобии ҷоми Осиё иштирок карда истодааст. Барои онҳо албатта ин таҷрибаи нав мешавад, аммо чӣ тавре рафти бозӣ бо мо нишон дод хело ҳунар ва маҳорати хуб ҳам доранд. Хоҳем дид ки имрӯз Ҳиндустон муқобили дастаи Мянмар ҳарифи ин тим дар рақобати имрӯза чӣ гуна бозӣ мекунад ва оё имкони касби имтиёз барояшон муяссар мешавад ё на. Садои иштаки довар баланд шуд ва рақобат оғоз мешавад. Ҳиндустон бо пироҳанҳои ранги кабуд албатта бозӣ карда истодааст ва бояд ман дар бораи ҳайати онҳо гуфта гузарам, чун онҳо имрӯз мизбон ҳастанд. Дарвозабон рақами 1 Августин Савио Дмело, ӯ ҳамзамон капитани дастаам ҳаст. Футболбозоне ки дар майдон ҳастанд: Ҷорҷ Дамглиана рақами 4, рақами 8 Лал Санкима, рақами 9 Давид Лал Клансанга ва рақами 12 Биҷой Гусай. Сармураббии даста Ҷошуа Станваз аз кишвари Ҳиндустон аст. Хуб, дар бораи бозигарони эҳтиётӣ ё гӯем гурӯҳи футзалбозони дигаре ки имрӯз дар ибтидо дар чаҳоргонаи аввал ҷо гирифта натавонистанд, ҳатман боз иттилоъ хоҳем дод. ҳайати дастаи Мянмар бошад ба таври зайл аст. Бинандагони гиромӣ, дарвозабон рақами 1 Нии Ханд, бозигароне ки дар майдон ҳастанд: рақами 5 Хани Хвет Аун, рақами 7 Ниен Мин Соэ, рақами 8 Миё Минт Соэ, ӯ капитани даста мебошад, ва рақами 10 Наинг Лин Тун Киав. Сармураббии даста Бумлерт Чароен Вонг аз кишвари Мянмар аст. Мазарат, аз кишвари Таиланд аст сармураббии даста. Хуб, дар Таиланд ҳамон тавре ки медонед риштаи футзал хело ҳам хуб рушд кардааст ва аз ин рӯ ҷалби чунин як мутахассис аз ҳамсояи кишвар ки хело таҷриба ба маҳорати ғанӣ дорад барои Мянмар
метавонад барои пеш бурдани футзал ба натиҷаи хуберо ба даст овардан кӯмак ҳам расонад. ҳуҷуми бисёр ҳам хуб ин лаҳзаҳо бо иштироки бозигарони дастаи Мянмар ба назар расид. Таваҷҷӯҳ кунед ба ин зарбае ки иҷро шуд аз сӯи футзалбози рақами 7. маҳз ӯ буд ки дар рақобати гузашта 2 гол зад ба дарвозаи дастаи Фаластин Ньюэн Мин Соэ ва тавонист ғалабаи дастаашро таъмин кунад. Аслан роҷеъ ба ҳамон бозӣ агар ҳарф занем, пас фаластиниҳо дар қисми аввал хеле хуб буданд. онҳо ҳатто дар поёни нимаи аввал бо гол задаи Мусо Ҳарара ба пеш баромаданд, аммо бо шурӯи қисми дуюм бисёр прессинги хуб буд аз сӯи бозигарони дастаи Мянмар ва онҳо дар оғози нимаи дуюм ба задани голи ҷавобӣ муваффақ шуданд. Дар дақиқаи 21 Ньюэн Мин Соэ гол зад ва дар дақиқаи поёнии рақобат вақте бисёриҳо интизори омуданд ки ин бозӣ мусови 1-1 ҷанбаст мешавад, рақобат 2-1 ба фоидаи дастаи Мянмар хотима ёфт ва дар дақиқаи 40 тақрибан 30 сония боқӣ монда буд то анҷоми дақиқаи охир ки Ньюэн Мин Соэ гол зад ва бо ҳамин ғалабаи дастаашро бо ҳисоби 2-1 таъмин кард. Як ғалабаи бисёр ҳам боиродавӣ ва муҳим буд барои Мянмар, чун аз нигоҳи мавқеъгирӣ ҳарифи ҳамонӯзаи онҳо дастаи Фаластин бисёр ҳарифи мушкилам буд барояшон ва таҷрибаи бозигарони Фаластин, махсусан таҷрибаи бозигарони ҷудогонаи он хело фарқ мекард аз дастаи Ҳиндустон, чун онҳо аксарият дар бошгоҳи гуногуни кишварҳои арабӣ бозӣ мекунанд. боз як ҳуҷуми хатарноки дигарро бо иштироки бозигарони дастаи Мянмар мо шумо дидем, аммо ин талоши онҳо ҳам натиҷа надод. дастаи Ҳиндустон фурсат дорад то ҳуҷуми худро ташкил кунад. туп дар ихтиёри онҳо боқӣ мемонад. дар ин ҳолат акнун ишора шуда истодааст ки тӯб аз майдон берун шуд. хуб дӯстони гиромӣ, дар баробари бозигароне ки дар ҳайати аввалияи ҳар ду даста вориди майдон шуданд, ҳамчунин мехостам ба пуррагии бозигарони ҳайати эҳтиётиро ҳам гуфта гузорам, чун дар рафти футзал онҳо зуд ба ҷои ҳамдастаҳои худ ба майдон мебароянд. имконияти бисёр ҳам хуб, вале дарвозабон Августин Савиё Демело ин ҳолатро бартараф карда истодааст. хуб дарвозабони дигар дар ҳайати эҳтиётии дастаи Ҳиндустон ду нафар ҳастанд. Саянтан Чоудҳури рақами 2 ки дар бозии гузашта бар муқобили Тоҷикистон як муддат ҳунарнамоӣ карда буд ва рақами 5 Скот Мораес. ҳамчунин дар баробари онҳо бозигароне ки метавонанд дар майдон ҳунарнамоӣ кунанд. инҷо мо шумо мебинем ки ба Мянмар муяссар шуда истодааст ки ба задани гол муваффақ шавад ва дӯстони гиромӣ, бозигари рақами 5 ин даста Туин Пхвет Аунг ин голро ба ҳадаф мерасонад. як бор дигар метавонед бубинед андаке дар ҳамбарҳамӣ дар дохили ҷаримагоҳ, ҳатто бархурди бозигарони Ҳиндустон ва баъдан лаҳзаи афтидани онҳоро ҳам мебинем. биҷои Гусай афтид ва бо ҳамин ҳуҷуми идома ёфту мянмариҳо ба задани гол муваффақ шуданд. хуб бозигароне ки метавонанд ба майдон бароянд: Ҷаеш Сутар рақами 3, рақами 6 Ролуа Пуа, рақами 7 Нихил Раҷендра Мали, рақами 10 Сандип Орав, рақами 11 Абшай Гурунг, рақами 13 Сачин Патил ва рақами 14 Сандиш Ниварути Малпоте дар курсии бозигарони эҳтиётии дастаи Ҳиндустон қарор гирифтанд. инҷо кӯтоҳ карда агар гӯем, албатта дар панҷгонаи аввал онҳо мавқеъ пайдо накарданд. хуб дар бораи бозигарони дастаи Мянмар ҳам мехостам гуфта гузарам. инҷо фишори бисёр ҳам хуб аз сӯи онҳо. бибинед дар фишороварӣ дастаи Мянмар хело маҳорати хуб дорад ки дар назди дарвозаи ҳариф ҳиндустониҳоро маҷбур мекунад то ба хато роҳ диҳанд ва ин ки тӯбро дар ҳамон ҷо кӯшиш мекунанд аз ҳариф ситонанд. зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи Ҳиндустон ин вазъияти стандартиро мебинем. Лалсан Кима пас дод ба қафо. дар ҳайати Ҳиндустон дар бозии гузашта бар муқобили мо як нафар бозигар 3 гол зада буд. ин Давид Лалтлансанга ба ҳисоб меравад ки бо рақами 9 бозӣ мекунад. хело маҳорати хуб ҳам дошт ин бозигар ки дар рафти рақобат мо дидем. пасиу ба канор ҳамдастҳои ҳуҷумро давом медиҳанд ва месозад ёдовар шавам ки дар бозии гузашта муқобили футзалбозони мо ба Ҳиндустон
муяссар шуд то ду маротиба вақте бозигарони мо гол заданд дарҳол ба задани голи ҷавобӣ муваффақ шаванд. яъне зуд ҳисобро баробар карданд онҳо. махсусан дар голи дуюм мо дар дақиқаи 14 гол задем, онҳо ҳам дар ҳамон дақиқаи 14 посух доданд ва баъдан як муддат пешрафт шуданд. аммо дар поёни қисми аввал ба Файзали Сардоров аз саҳати мо муяссар шуд ки ҳисобро 3-3 кунанд ва дар қисми дуюм Файзали Сардоров ҳамчунин Муҳаммадҷон Шарипов ва Идрис Ёров як голи дигар заданд ки ҳисоби умумӣ 6-3 ба фоидаи мо шуд. инҷо имконияти бисёр ҳам хуб барои дастаи Ҳиндустон. зарбаи задаи Давид Лал Тлансангаро мо шумо дидем, аммо чӣ тавре дидед ин зарба каме баландтар рафт. хуб бозигарони ҳайати боқимондаи дастаи Миянмар ба таври зайл аст ки метавонанд дар рафти бозии имрӯза кӯмак расонанд. аз ҷумла дарвозабон Кияв Хтет Аунг рақами 2, бозигароне ки дар майдон ҳунарнамоӣ карда метавонанд. рақами 3 Коко Ливин, рақами 4 Миё Тхет Аунг, рақами 6 Хтут Вай Тун, рақами 9 Ко Риза, рақами 11 Хлианг Мин Тун, рақами 12 Мин Ханг, рақами 13 Аунг Зин О ва рақами 14 Зав Хиё О. фоидаи бозӣ вайрон шуд. бале дар ин ҳолат чӣ тавре мо шумо мебинем акнун иштибоҳ аз сӯи бозигари дастаи Ҳиндустон дида мешавад. Давид Лал Тлансанга зидди капитани дастаи ҳариф қоидаи бозиро вайрон кард. хуб шумораи қоидаи вайронкуниҳо 1-0 аст. дар футзал албатта ин нишондиҳанда муҳим аст. чӣ тавре медонед баъд аз қоидаи вайронкунии панҷум агар он дар рафти як қисми бозӣ бошад, пас ҳатман бо дарбу пеналтӣ дастаи ҳарифро ҷазо медиҳанд. чаҳоргонаи дигар вориди майдон мешавад дар ҳайати Ҳиндустон ва бозиро акнун онҳо бояд давом диҳанд. аз ҷумла Абшай Гурунг рақами 11, рақами 10 Сандип Орав. хуб рақами 3 Ҷаеш Сутар ва рақами 7 Нихил Раҷендрамали. паси бисёр хуб буд, аммо ин таркибборое ки футзалбозони Миянмар ба нақша гирифта буданд амалӣ карда натавонистанд. ту боз ба ихтиёри бозигарони дастаи Миянмар мегузарад. бубинед чӣ гуна онҳо хуб фишор оварда истоданд ва дар бисёре аз ҳолатҳо дастаи ҳарифро яъне Ҳиндустонро маҷбур мекунанд то дар назди дарвозааш тӯбро аз даст диҳад. бисёр партофти олии тӯб дар ин ҳолат ба Сандип Орал буд аз сӯи дарвозабон Августин Савио Дмело. лек чӣ тавре дидем аз ин имконияти хуб Сандип Орал истифода бурда натавонист. инак боз як имконияти дигар пайдо шуданаш мумкин буд, аммо ҳангоми пас додан ин маротиб хато кард Ҷаеш Сутар. дар бозии гузашта муқобили тими миллии мо дар ин маҷмӯаи бошкӯҳи варзишӣ гурӯҳи бениҳоят зиёди мухлисон тарафдорони дастаи мунтахаби футзали Ҳиндустон ташриф оварда буд. мо шумо хеле хуб медонем ки дар пойтахти кишварамон махсусан дар донишгоҳи тиббии Тоҷикистон ба номи Шайху Раис Абуалӣ ибни Сино шумораи зиёди донишҷӯён аз хориҷ махсусан аз кишвари Ҳиндустон таҳсил мекунанд ва онҳо фориғ аз дарс албатта имконият пайдо карда буданд то барои дастгирӣ ва ҳаводории дастаи мунтахаби футзали кишварашон биёянд. имрӯз ҳам толор аз мухлисони дастаи Ҳиндустон холӣ нест. чӣ тавре мебинем онҳо барои тамошои ин бозӣ ба майдон омадаанд. лек садоашон мисли садое ки албатта дар бозии қаблӣ буд он қадар баланд ба гӯш намерасад. як фурсати дигар инҷо пайдар ҳам ду зарбаро бубинед чӣ гуна дарвозабон Августин Савио Дмело бартараф карда истодааст. дар бозии гузашта муқобили тими миллии мо ҳам Августин Савио Дмело хело ва хело маҳорати воло нишон дод. инҷо акнун зарбаи навбатӣ аз сӯи бозигарони Миянмар хато меравад. Ниен Минсое зарбаро иҷро кард.
зарба бо зарбаи хатарнок ҷавоб мегардонанд ҳиндуҳо. зарбаи задаи бозигари рақами 7 Нихил Раҷендрамалиро шумо ҳам дидед, аммо каме баландтар. бозигарони Ҳиндустон гузашт, аммо имкони ташкил кардани як аксиҳуҷуми саре барояшон пайдо нашуд. дар бозии гузашта бар муқобили футзалбозони мо агар аҳамият дода бошад, дар нимаи якум дастаи Ҳиндустон хело ва хело чобукона ҳаракат мекард. аз як тараф албатта ба ин гӯем андаке вазнин будани бозигарони мо дар майдон, яъне каме чобукии онҳо ки ба назар нарасид шояд сабабгор ҳам шуда бошад, вале аз ҷониби дигар чунин ба назар расид ки Ҳиндустон хело тайёрии хуб дида буд барои ҳамон бозӣ. лек дар рафти рақобати имрӯза дар тӯли ҳамин дақиқаҳое ки сипарӣ шуд, ҳоло дар бораи Ҳиндустон чунин тасаввурот пайдо намешавад. ва медонед, як чиз дигари ҷолиб ҳамин буд ки дастаи Мянмар баъд аз хотимаи рақобати худ бо Фаластин либосҳои худро иваз карда омадан нишастанд дар ҳамин толор ва ҷараёни бозии Ҳиндустон ва Тоҷикистонро тамошо карданд. албатта пеш аз ҳам барои омӯхтани ҳариф, ки ду ҳарифи минбаъдаи Мянмар маҳз дастаҳои Ҳиндустон ва Тоҷикистон ба ҳисоб мераванд. аз ин рӯ читавре мо болтар ишора кардем, бо сед мураббиёни худ тамоми футзалбозони якҷоя нишаста рафти рақобатро тамошо карданд. имконияти бисёр ҳам хуб, вале каме пасро хато медиҳад дар ин ҷо бозигари дастаи Мянмар. хело хуб кушода шуд дар дохили ҷаримагоҳ Хлаинг Минтун, аммо читавре дидем ӯ пасро баъдан ба ҳамдастааш хато дод. ҳадиақал зарбаро рост ҷониби дарвозаам иҷро мекард. пас мо шумо шоҳиди вазъияти хатарнок шуданамон мумкин буд. талошҳо барои роҳандозии ҳамла аз сӯи бозигарони Ҳиндустон натиҷа надода истодааст. хуб, сармураббии дастаи Мянмар агар аҳамият дода бошед, аз ҳаракатҳои яке аз бозигароне ки дар майдон буд чандон қаноатманд нест ва ишора кард ки ӯро бояд иваз кунанд. зарбаро то ба дарвоза дидем, аммо дарвозабон дар мавқеи худ ки устувор буд ҳамон зарбаро баргардонид. хело ва хело сонияҳо кам талаф ёфта истоданд, яъне туб амалан доимо дар майдон аст дар рафти рақобати ин дастаҳо. дар 10 дақиқаи аввал ҳамин гуна ҳолатро мо шумо мушоҳида мекунем. хело ҳам хуб. агар тубро дар майдон нигоҳ дошта метавонист, инҷо бозигари канорӣ ки бо рақами 6 шунавнамоӣ дорад, Ролуа Пуия, пас имкони бисёр хуби гӯем ҳадиақал бо зарба ҷамъбаст кардани ҳамон ҳуҷум пайдо мешуд барои худи ӯ. вале боз
онҳост. вариантҳои дигар албатта дар рафти ҳаракатҳои минбаъдаш аз эҳтимол дур нест ки пайдо мешуданд. Як гузариши бисёр ҳам зебо ва дар ин ҳолат дарвозабон Августин Савио Дмело кӯмак мерасонад. чӣ гуна техникаи хуб дошт Аум Зин О. баъд аз субро аз даст додан зуд фишор мекунанд ба ҳариф футзалбозони Мианмар ва иҷоза намедиҳанд ки онҳо дуртар раванд. дар ҳамин нимаи майдони худ дар бисёре аз мавридҳо аз Hinduston to'pro girifta istodand Myanmarliklar. Ба фарқ аз дастаи мунтахаби Hinduston, Myanmar бинандагони гиромӣ таҷрибаи бисёр хуб дорад. Яъне агар ба давраи таъсисёбии дастаи мунтахаби футзали ин кишвар аҳамият диҳем, пас дар соли 2006 онҳо аллакай нахустин бозии худро доир карданд. як зарбаи хуберо ин лаҳзаҳо мо шумо мушоҳида мекунем, аммо каме хато меравад. Лал Санкима зарба зад. дар аввалин бозии худ Мианмар рӯзи 3 майи соли 2006 ки муқобили Бруней бозӣ кард, бо ҳисоби 7-2 зафар ёфт. бузургтарин ғалаба дар таърихи ин мунтахаб пирӯзӣ бо ҳисоби 25-0 аст аз Филиппин. ва бузургтарин шикасташон бошад 22-3 аз дастаи Таиланд рӯзи 4 майи соли 2006. бузургтарин ғалабаи худро дар шаҳри Ҳошимин дар Ветнам онҳо 28 октябри соли 2017 ба даст оварда буданд. бисёр имконияти олӣ, зарба ва гол. Инак ҳисоб баробар мешавад дӯстони гиромӣ ва чӣ тавре мо шумо мебинем баъд аз талошҳои бисёр ҳам хуб ба бозигарони Ҳиндустон муяссар шуда истодааст ки ҳисобро баробар кунанд. Гол ба номи бозигари рақами 6 Ролуа Пуия навишта мешавад. Масъу бо як зарбаи бисёр ҳам маҳкаму дарвозакӯби худ дар ин ҳолат бубинед тӯбро ба дарвозаи Нини Тхант ҷо кард. таваҷҷӯҳ мекунем бори дигар зарба ба гӯшаи боло иҷро мешавад ва дарвозабон онро баргардонида наметавонад. нидои Ҳиндустон ба гӯш мерасад аз сӯи мухлисону алоқамандони риштаи футзали кишвари Ҳиндустон ки гуфтем, албатта шояд бештаре аз онҳо он қадар алоқаманди ҷиддӣ ё мухлису тарафдори ашаддии футзал набошанд, вале чун тими миллии онҳо дар тоҷикистони шабрӯз ҳунарнамоӣ карда истодааст, барои тамошо ва дастгирии се мунтахаби кишвари худ ташриф оварданд. ки ин албатта як ҳолати маъмулӣ ҳам ҳаст. вақте мо шумо мебинем барои мисол дар чанде аз мусобиқаҳои байналмилалӣ вақте дар кишварҳои Индонезия, Малайзия, хуб Арабистон ва дигар соири мамолики Осиё бошгоҳҳо ва ё ин ки дастаҳои футболӣ ё дигар иштиҳои варзиши мо ҳам ҳунарнамоӣ кунанд, ҳатман шаҳрвандони мо ки дар ҳамон кишварҳо қарор доранд меоянд ва дастгирию пуштибонии бисёр ҳам арзанда мекунанд аз бозигарон, аз варзишгарон ва аз дастаҳои мо. тайм-аут гирифта шуд. дастаи мунтахаби футзали Мианмар қабл аз ин дар рақобатҳои даври гурӯҳӣ чемпионати Осиё дар риштаи футзал, умуман дар чемпионати Осиё бори аввал дар соли 2018 иштирок карда буд ва то имрӯз ин аввалин ва охирин иштироки онҳост. зеро танҳо як мартаба тавонистанд соҳиби рохат ба марҳилаи ниҳоии чемпионати Осиё шаванд. ва дар ҳамон иштироки худ онҳо
ҳамон тавре ки мо шоҳид мешавем, натиҷаи арзандаро ба қайд гирифта наметавонанд. ҳар се бозии худро бо бохт онҳо ҷамъбаст мекунанд. дар як гурӯҳ онҳо бо Эрон, Ироқ ва Чин қарор доштанд. аз Эрон 14-0, аз Ироқ 3-2 ва аз дастаи Чин 5-3 Мианмар шикаст дод. чин ва Мианмар аз гурӯҳ набаромада буданд. Эрон ва Ироқ бошад ба марҳилаи баъдӣ суд карданд. Ба дастаи мунтахаби мо дар ҳамон мусобиқа иштирок карда буд, аммо мутаассифона аз гурӯҳе ки онҷо ҳамроҳи мо Ҷопон ва Ӯзбекистону Кореяи Ҷанубӣ буд, мо баромада натавонистем. Мо ҷои сеюмро гирифтем. Кореяи Ҷанубиро бозигарони мо 7-0 шикаст доданд. лек аз Ҷопон 4-2 ва аз дастаи Ӯзбекистон 4-2 мо шикаст хӯрдем. яъне аз ҳар ду ҳарифи асосии худ мо бо ҳамин ҳисоб ноком гардидем. як бозигари дастаи мунтахаби Ҳиндустон осеб гирифтааст ва шояд каме осебаш ҷиддӣ ҳам бошад ки инҷо ӯро бо ёрии албатта шахсони масъул бо занбар аз майдон берун карданд. حالا فشاری خوب هم هست این لحظه ها از سوی دسته هندوستان و ببینید حریف رو مجبور میکنن تا خطا کنن. چگونه زیبا بود اینجا حرکتی بازیگری شماره 6 رولوا پویا، اما چطور دیدید بعداً توپ رو از دست داد. فوتزال техникаи баландро талаб мекунад аз бозигарон ва ҳамчунин дар майдон зуд қарор баровардану зуд ҳаракат кардан айни муддао аст барои ҳам бозигарон ва ҳам албатта барои истифодаи мураббиён ки онҳо низ кӯшиш мекунанд бо истифода аз ҷиҳатҳои бартарии техникии шогирдонашон ба ини он натиҷа ноил шаванд. хеле ҳам хуб туп дар ихтиёри бозигарони Ҳиндустон боқӣ мемонад. зудтар албатта ҳамдастҳояш кушода мешуданд, шояд фурсати беҳтари давом додани ҳамла пайдо мешуд. аут ба фоидаи дастаи Ҳиндустон. бисёрам зебо буд инҷо. чӣ таркибовои диданӣ ва қашангеро пешниҳоди мо шумо мекунанд бозигарони Ҳиндустон. ва таваҷҷӯҳ кунед ба ин ҳолат бинандагони гиромӣ, воқеан бисёр ва бисёр зебо аст. Нихил Раҷендрамали тӯбро пас дод ва баъдан зарбаи задаи Давид Лал Тлансанга, ҳамон бозигаре ки дар рақобати қаблӣ гуфтем ба дарвозаи мо 3 гол зад. имконияти беҳтарин буд то ин ки бозигарони Ҳиндустон бори дуюм дарвозаи ҳарифро рах накунанд. оғози бозӣ на он қадар хуб буд аз сӯи дастаи Ҳиндустон, вале баъдан чӣ тавре мо шумо дидем онҳо ба фишори ҳариф тоб оварда тавонистанд ва илова бар ин дар идомаи рақобат ба онҳо муяссар шуд то ду-се вазъияти бисёр ҳам хатарноки ҷиддиро дар назди дарвозаи Ниютхан ба вуҷуд оранд. хуб бо он тахтае ки албатта дар даст дорад ё ба истлоҳ доскае ки дар даст дорад мураббии тайландӣ дастаи мунтахаби Мианмар Бунлер Чароенвон ва фаҳмонда истодааст ҳаракатҳои минбадаи бозигаронро дар майдон ки чӣ гуна ҳаракат кунанд, чӣ гуна дар ҷустуҷӯи мавқеият бошанд ва илова бар ин ба онҳо ишора мекунад дар бораи таркиббороиҳое ки тавассути он ба наздикии дарвозаи ҳариф омадан мумкин аст. яке аз онҳоро чун ман аҳамият додам бинандагони гиромӣ, ин бевосита пас тавассути марказ ва кушодашавии яке аз бозигарон дар назди ҷаримагоҳи ҳариф аст. ва бубинед ки дар ин ҳолат чӣ гуна фориғболии бозигарони Ҳиндустон ба назар расида истодааст. ҳариф ба таври олӣ аз ин тайм-ауте ки буд истифода мебарад. инҷо медонед аслан бозигарони дастаи Ҳиндустон албатта бетаваҷҷӯҳӣ зиёд карданд.
چی طور ممکن است یک نفر رو در داخل جریمه‌گاه خود آزاد مونی؟ در فوتزال این با مرگ خود برابر است. دقیق‌ترش میگوییم با گل سر دادن. و توجه کنید به همین حالت پس راست با بازیگر رقم 4 روان میشود. در این حالت او باشد توپ رو با دروازه زده گل دوم اندستایش رو با قید گرفته ایستاده است. میو تخت آونگ این گل رو به نام خود نوشت. پایده بازی ویران میشود از سوی بازیگری میانمار. شماره پایده ویران کنی ها اکنون 1-3 است. هندوستان بعد از آن که باری اول با من اولین شده در رفتیم بازی پایده بازی رو ویران کرد دیگر با پایده ویران کنی دستان زده است. حریف باشد 3 مرتبه با چنین خطا راه داد. توپ در اختیار بازیگران هندوستان است. پرتافتی نوبتی بسیار هم خوب اما بازیگر با دروازه‌بانی میانمار کمی خلال رساند. توپ در اختیار بازیگران هندوستان باقی میماند. و ببینید که توپ از دفاعگر گذاشت اما بازیگر هندوستان گمان نداشت که در این حالت توپ به نزد او میآید. بیجای گوسای به این ترتیب دیگر با سمت توپ حرکت نکرد. حالا وقت است البته هندوستان باز اگر هجوم‌های خطرناک خود را تشکیل کند امکانی برابر کردن حساب هم برایش پیدا می شود. کمی نافهمی بین بازیگران هندوستان یکی به امید دیگری می شود و در نتیجه توپ را بازیگران میانمار میگیرند و در حال یک ضربه بسیار خطرناک از مسافه دور دروازه‌بان در موقع خود اصرار است. آگوستین سابیو دملو باز یک سیو بسیار هم مهم را انجام داد. او در بازی گذشته همچنین کارت زرد هم گرفته بود. دوستان گرامی از این رو باید احتیاط کند چون کارت زرد نوبتی او را از حقوق اشتراک در بازی بعدی محروم میکند. و ببینید که غیر انتظار برای دروازه‌بان هندوستان از اوت ضربه راست جانب دروازه اجرا کرد بازیگر میانمار و بعد از این باز یک ضربه دیگر پایدر هم ضربه بسیار هم خطرناک ولی آگوستین سابیو دملو از او برگرداندن همه این ضربه ها میبراید. فرصتی نوبتی و بسیار ضربه خوب که زمین نوک اجرا شد این مراتب از سوی ابشای گورونگ. اما چه طور دیدید سرگذاری دفاعگری میانماری باعث بر آن شد تا این حالت برطرف شود. حالا ابشای گورونگ در نزد توپ پاسیو و باز یک ضربه دیگر و این مراتب ریکاشت می شود یعنی توپ با بازیگر میانمار رسیده از میدان بیرون شد. وگرنه ضربه زده جایش سوتر هم رو سوی دروازه
Ньют Хант рафта истода буд. Судан бозгарони Ҳиндустон ва акнун ҳариф кӯшиши зуд ташкил кардани аксул ҳуҷумро мекард, лекин натиҷа надод. Бисёр партофти хуб. Бинед дарвозабон чӣ гуна саҳми калон мегузорад дар оғоз бахшидани ҳамлаҳои Ҳиндустон. Бо намин гуна партофтҳои дақиқи худ ба хатти ҳамла имконият ба вуҷуд оварда истодааст Августин Савио Дмело. Як зарбаи дигарро мебинем ё на? Бале, зарбаро дидем, аммо ин зарба хато буд. дар умум агар рафти ҳамин дақиқаҳоро ба эътибор бигирем, сатҳи ҳар даста чандон аз ҳам тафовут надорад. ва чӣ тавре болотар ҳам гуфтем, дар гузориши қаблӣ ҳам ишора карда будем ки дастаи Ҳиндустон нав ташкил аст. Хело ҳам хуб, туп дар ихтиёри онҳо. идомаи ҳуҷумро мебинем. Зарба ва дарвозабон бармегардонад. имконияти навбатӣ пайдо мешавад ё на? бале, туп дар ихтиёри бозигарони Ҳиндустон аст. мубориза инҷо идома дорад ва бисёр ҳам ҳаракатҳои зебо ҳуҷумро давом додан мумкин. баъдан фолро ҳатман довар ба эътибор мегирад. чӣ гуна пайдан ҳам зарбаҳои бисёр хубу дидани аз сӯи бозигарони Ҳиндустон. ба хотири оне ки пеши роҳи ҳуҷуми ояндадор гирифта нашавад, ба фикрам инҷо садоиштаи худро довар баланд накард, вагарна дар яке аз мавридҳо вайрон шудани қоидаи бозиро мо дидем. хело ва хело ҳаракатҳои ҷолиби бозигарони дастаи мунтахаби Ҳиндустон дар хатти ҳамла ба назар мерасад. аммо шумо ҳам дида истодем ки чӣ гуна ин талошҳои онҳо боис барон мешавад то мо шумо чун як ҷолибиятро дар назди дарвозаи тими миллии Мианмар бубинем. партофти мувофиқ буд, аммо зарба аз сӯи Нихил Раҷендра Мали каме хато рафт ва дар ин ҳолат ҷавоби бисёр арзанда аз сӯи мианмариҳо. партофти дарвозабон ба самти ҳамлагари даста ва зарба бо сар. бори дигар метавонед бубинед чӣ гуна имконияти беҳтарин буд барои бозигари рақами 11 Хлаинг Минтун. боз як фурсати дигар. инҷо акнун зарбаи задаи ӯ бартараф карда мешавад ва бо ҳамин бозигарони мианмарӣ ҳуҷумро давом дода натавонистанд. наздики 4 дақиқаи дигар вақт боқӣ мемонад. дӯстони гиромӣ, маъмулан вақтро дар футзал мо 1/2 ҳисоб мекунем, яъне чун вақти соф ба эътибор гирифта мешавад бо дар назар дошти он сонияҳо ва дақиқаҳое ки талаф меёбанд. ҳатман ҳамин гуна ҳисоб кардан шояд мантиқӣ ҳам бошад, вале як ҳисоби то ҷое гӯем ғайрирасмӣ ҳам ҳаст. чун аз рафти бозиҳо мо шумо медонем ки баъзе аз рақобатҳо ҳатто дар вақти аз нигоҳи замонӣ кӯтоҳтар ҳам ҷамъбаст мешавад. бозигари дастаи Мианмар инҷо каме осеб гирифтааст. Хлаинг Минтун ва барои кӯмак расонидан ба ӯ ҳам ҳоло гурӯҳи мадаррасонҳо вориди майдон шуданд ва инак ӯро тавассути замбак бардошта аз майдон берун мекунанд ва дар идома ташхиси тиббӣ ва муоинаи ӯ берун аз майдон идома меёбад.
бисёр олӣ буд инҷо боз як таркибу рӯи зебо дидани бо ишоки дастаи мунтахаби Ҳиндустон ва бибинед ки дар ин лаҳзаҳо Ниитханд дарвозабони миянмарӣ чӣ гуна маҳорати болои худро нишон медиҳад. Сари вақт аз мавқеи худ берун баромадани ӯ боис бар он шуд то зарба баргардонида шавад. Зарбаи бисёр хатарнокро Ролуа Пуия иҷро кард. Ҳамон бозигаре ки гол зад. Ту боз ба ихтиёри бозигарони Миянмар мегузарад. бисёр чобукона ва бисёр ҳам босурат ҳаракат мекунанд бозигарони ҳар ду даста. Фурсати навбатӣ дар ин лаҳза акнун боз як имконият аз даст рафта истодааст. Ролуа Пуия агар пас ҳам медод ҳамдастааш имкон дошт, вале худи ӯ тасмим гирифти ташаббусро бар даст гирад ва ин зарбаи бисёр хатарнок ҳам буд аз сӯи ин бозигар, лек чӣ тавре дидед туп хато рафт. бисёрам хуб дар садгузорӣ инҷо идомаи ҳаракатро мебинем. Бозигари Ҳиндустонро афтониданд. вале довар чӣ ишора мекунад? Зарбаи кунҷӣ. Ҳиндустон аст 2 дақиқаи дигар боқӣ монд то анҷоми нимаи аввал. ҳуҷумро давом додан мумкин. Давид Лал Тлансанга то бо охир талош мекунад. Пасию боз тӯбро ба ӯ баргардонд ҳамдастааш. ва бозигари Ҳиндустон бо вуҷуди он ки афтид, вале баъдан аз ҷои худ боло шуд ва довар дар ин ҳолат ишора карда истодааст ки иштибоҳ аз сӯи бозигари миянмарӣ буд ки қоидаи бозиро мас бозигари миянмарӣ вайрон кард ва баъдан дар вокуниш ба амалкарди ҳариф бо ҳар ду дасти худ Лалсанкима бозигари миянмариро тела мекунад ки ин боиси ба вуҷуд омадани низоъ бо иштироки бозигарони ҳар ду даста мешавад. Хуб акнун бубинед дар ин ҳолат вайрон шудани қоидаи бозӣ аз сӯи бозигари Ҳиндустон ба эътибор гирифта шуд. хело хуб маз Лалсанкима тӯбро ба ихтиёри ҳамдастояш баргардонд ва довар ишора мекунад ки бозиро давом додан мумкин. норозигӣ албатта бозигарони Ҳиндустонро ҳам ба довари канорӣ мебинем ва ҳоло барои ин эътирозҳо ба дарвозабон ба фикрам довари кореягӣ корти зард нишон медиҳад. бинед дарвозабон эътироз баён кард. вале барои мо шумо нишон надодан лаҳзае ки оё корти зард воқеан нишон дода шуд ё на. ва дар ҳамин лаҳзае ки каме асабӣ мешаванд бозигарони Ҳиндустон ҷилави бозиро аз даст медиҳанд. ҳариф бошад ба задани голи сеюми худ дар нимаи якум муваффақ шуда истодааст. таваҷҷӯҳ кунед ба ин ҳолат чӣ гуна туп ба бадани бозигари Ҳиндустон расид. албатта инҷо таъсири рикошетро ҳам бояд бигӯем, аммо чӣ тавре мо шумо мебинем дарвозабон Августин Савио Дмело ҳам аз ӯҳдаи баргардонани ҳамон зарба набаромад. шояд таваҷҷӯҳи ӯ ҳам ба самти дигар буд ва дар натиҷа дӯстони гиромӣ туп ба Давид Лал Тлансанга расида вориди дарвозаи Ҳиндустон мешавад. то ҷое метавонем бигӯем ки автоголам буд дар ҳамон ҳолат. боз ҳам дар тӯбрабоӣ ва
баргардонен тӯб хело хуб ҳаракат кардам футболбозони миянмарӣ, аммо муваффақ нашуданд. дақиқаи охирини қисми якуми рақобат ҷараён дорад. хуб, ягон қоида вайронкунӣ ҷиддӣ набуд, аммо довар ишора карда истодааст ки чун андаке бархурд буд ҳамин ҳолат маҷбур аст аз аҳволи дарвозабони миянмар бохабар шавад. хуб, ҳамааш хуб аст. ишораи доварро шумо дидед. дарвозабон бидуни кӯмаки тиббӣ метавонад аз ҷои худ боло шавад ва рақобатро давом диҳад. миянмариҳо аз оне ки ҳариф андаке боз ба хати ҳуҷум бартарӣ дода кӯшиш мекунад пештар равад, мехоҳанд самаронок истифода баранд ва то ҳуҷум муваффақ мешаванд. ҳоло хоҳем дид боз як имконият мумкин буд барои онҳо пайдо шавад. агар ҳиндустон боз ҳам талош намояду муваффақ шавад ки ҳисобро андаке коҳиш диҳад, пас дар қисми дуюм шояд кори шогирдони ҷошуа станбаз осонтар мешавад. сонияҳо нақш мебозанд дар футзал, бисёр нақши калон ҳам мебозанд. имконияти бисёр хуб ва дарвозабон дар ин ҳолат боз ҳам пештастӣ мекунад ва аз мавқеи худ мебарояд ва зарбаи задаи нихил раҷендра малиро бармегардонад. Ньютханд хело маҳорати хуб нишон дод имрӯз дар рафти бозӣ дарвозабони мазкур. ва дӯстони гиромӣ, дигар тақрибан вақт боқӣ намондааст барои хотимаи рақобати мазкур. ҳатто мили сонияҳо боқӣ мондаанд ва бо ҳамин садои уштаки довар ҳам баланд мешавад. қисми якум ҷамъбаст шуд. ҳиндустон бозиаш бад набуд, аммо баъдан каме асабоният ба онҳо таъсир расонид ва дар поёни қисми якум чӣ тавре мо дидем онҳо ба дарвозаи худ голҳои дуюму сеюмро нишон доданд. дар натиҷа ҳисоб 1-3 ва Миянмар дар нимаи якум бо ҳамин ҳисоб пешсаф мешавад. андаке танаффус мекунем ва баъдан бармегардем барои тамошои қисми дуюми рақобат. бо мо бошед.
Шунавандагони азизу арҷманд, инак қисми дуюми рақобат ҳам дар арафаи оғозёбист. Чӣ тавре ба шумо маълум аст, дар ҳамин лаҳзаҳо дар маҷмӯи бошкӯҳи варзишӣ дар шаҳри Душанбе рақобатҳои даври дуюми марҳилаи гурӯҳӣ дар гурӯҳи И ҷоми Осиё 2024 оғоз шуданд. Баъд аз хотимаи қисми якум дар рақобат бо иштироки дастаҳои Ҳиндустон ва Мянмар ҳисоб 1-3 ба фоидаи дастаи Мянмар аст. Чӣ тавре мо дар ҳафти рақобат дидем, бозигарони Ҳиндустон дар қисми якум намояшон бад набуд, аммо дар охири қисми аввал омада онҳо 2 гол ба дарвозаи худ сар доданд ва бо ҳамин бартарӣ ба дасти Мянмар гузашт. Хуб, қисми дуюми рақобат бояд шурӯъ шавад. Албатта натиҷа дар бозии имрӯза, яъне пеш аз ҳама пирӯзӣ барои дастаи Мянмар аз он ҷиҳат муҳим аст, ки онҳо хело ва хело эътимодашон баҳри баромадан ба марҳилаи баъдии рақобатҳо бештар мешавад. Зеро гап дар бораи он аст, ки онҳо дар даври якум тавониста буданд дар як бозии бисёр ҳам драматикӣ ва мушкил барои худ Фаластинро бо ҳисоби 2-1 шикастанд ва голи ғалабаовари худро онҳо дар дақиқаи 40-уми бозӣ, яъне дар дақиқаи охирини рақобат ба ҳадаф расонда буданд. Инак нимаи дуюм шурӯъ шуд ва боз ҳам таваҷҷӯҳ мекунем ба бозигароне, ки дар ҳайати дастаҳо ворди майдон шуданд. Ҳатман бояд гуфта гузарам, ки инҷо гурӯҳи бозигарони панҷгонаҳои аввал дар ҳайати ҳар даста ҳоло нарнамоӣ доранд. Аз он дар ҳайати Ҳиндустон Августин Сабиёт Мелло, капитани даста рақами 1, Ҷорҷ Даунглиана рақами 4, рақами 8 Лал Санкима, рақами 9 Давид Лал Плансанга ва рақами 12 Биҷой Гусай дар майдон ҳастанд. Сармураббии даста Ҷошуан Станваз аз худи кишвари Ҳиндустон аст. ҳайати дастаи Мянмар Нини Тхант, рақами 1 дарвозабон, ки хело сейвҳои муҳимро дар қисми якум ҳам анҷом дод, мисли Августин Сабиёт Мелло. рақами 5 Хюн Хвед Аунг, рақами 7 Ниен Минсое, рақами 8 Миё Миянцое ӯ капитани даста аст ва рақами 10 Маинг Лин Тункяо дар майдон ҳастанд. Сармураббии даста Бунлерт Чароен Вонг аз кишвари Тайланд аст. тавист, ки дар ҳафти рақобат боз гурӯҳи бозигарони дигаре, ки дар нимкати бозигарони навбатҳои қарор доранд, ба навбат ба майдон мебароянд. ҳуҷуми бисёр хуберо ҳиндуҳо ташкил карданд, аммо чӣ тавре дидед, онҷо зарбаи охир дида нашуд. чӣ гуфтам, дар қисми якум тақрибан бозӣ баробар буд бо иштироки ҳар ду даста ва Ҳиндустон ҳам бисёр таркибороиҳои зебою ҷолибро пешниҳод кард, аммо дар бештаре аз ҳуҷумҳо ба онҳо муяссар нашуд то ба задани гол муваффақ шаванд. махсусан яке аз зарбаҳо, ки бисёр хатарнок буд, ба тири дарвоза расида баргашт баъд аз зарбазадаи Ролуа Пуа. лигаи касби футзали кишвари Ҳиндустон инҷо албатта ба дарвозабон пас додан лозим набуд. Зарбаи озод ба фоидаи дастаи Мянмар. ин хатое буд, ки шояд нофаҳмида содир кард бозигари Ҳиндустон, вале чӣ тавре мо шумо медонем, дар ин гуна мавридҳо ин чиз дигар ба эътибор гирифта намешавад. қисми зиёде аз мухлисони дастаи мунтахаби Ҳиндустон ҳам фикр дорам инҷо сарфа нарафтанд, ки чаро чунин ҳолат шуд. дӯстони гиромӣ, дар футзал ҳамин гуна як қоидаи ҳам ҳаст, ки вақте тӯб ба қурагӣ аз марказ нагузашта бошад ва ба бозигари ҳариф нарасида бошад, онро баргардонда ба дарвозабони худ пас додан мумкин нест. зарбаи бисёр ҳам хатарнок ва зарбаи дуюм ҳам бубинед чӣ гуна аз пасиён дар ҳол иҷро шуд, вале дар ҳар ду маврид бахти ҳиндуҳо хандид. зарбаи якум махсусан ба сутуни дарвоза расида баргашт ва дар ҳолати дуюм зарбаро яке аз бозигарони Ҳиндустон бартараф кард. баъд аз ин мо шумо вайрон шудани қоидаи бозиро аз сӯи бозигари дастаи Ҳиндустон дидем. вобаста ба ҳамон хатое, ки аз сӯи дастаи Ҳиндустон шуд, болотар гуфтем, ки зарбаи озод ба фоидаи ҳариф буд ва ба бахти дастаи Ҳиндустон ҳариф аз ин имконияташ истифода бурда натавонист. дар Ҳиндустон чӣ тавре болотар ишора кардам,
лигаи футзал соли 2021 таъсис ёфт. баъд аз он дар солҳои 2022-23 рақобатҳо баргузор шуданд, аммо дар як муддати бениҳоят кӯтоҳ дастаҳое ки дар ин лига ҳунарнамоӣ мекунанд рақобатҳои худро ҷамъ баст карданд. яъне тақрибан ҳудуди як моҳ рақобатҳо дар чемпионати кишвари Ҳиндустон дар риштаи футзал баргузор шуд. хатои дуюм ва дар ин лаҳзаҳо метавонем ҳамчунин бигӯем ки фоли дуюми бозигарони Ҳиндустон нофаҳмӣ байни бозигарони Ҳиндустон боз ҳам дида мешавад. албатта онҳо хело таҷрибаи кам доранд ба фарқ аз дастаҳои дигар ва хело кам бо ҳам машқу тамрин карданд. лек маҳорати инфиродии бозигарони ҷудогонаи дастаи Ҳиндустон бад нест. дӯстони гиромӣ, нақсон бозигари рақами 6 Полуа Пуия, рақами 7 Нихил Раҷендра Мали, рақами 8 Лалсан Кима, рақами 9 Давид Лау Клансанга. хело ва хело маҳорати хуб ҳам доранд дар майдон ки инро мо шумо на як бору дубор дар рафти бозиҳо дидем. аз байни аксари бозигароне ки дар ҳайати дастаи Ҳиндустон ҳастанд, Нихил Мали Раҷендра нисбатан ботаҷрибатар аст. мураббии дастаи мазкурам бисёр ҷавон аст, ҳамагӣ 33 сола аст. аз минтақаи Гоа, аз қисми ҷанубии Ҳиндустон мебошад ӯ. дар мавсимҳои 2021-22 дар ҳайати дастаи футзали Муҳаммедан ки аслан ин бошгоҳ як бошгоҳи футболӣ ҳам ҳаст, ҳунарнамоӣ кард ва инак баъд аз фаъолияти бозигарӣ ва фаъолияти мураббигӣ дар ин бошгоҳ акнун ҳидояти дастаи мунтахаби Ҳиндустонро ӯ бар дӯш гирифтааст. ҳамчунин ҳамзамон бо кор дар тими миллии кишвараш ӯ дар бошгоҳи Муҳаммедан ҳам кор мекунад. фурсати бисёр хуб, аммо инҷо зарбае ки иҷро шуд аз сӯи Ҷаеш Сутар бартараф гардид. боз як ирсоли дигар. довар ишора мекунад ки ягон қоида вайронкунӣ нест. ва дӯстони гиромӣ, як нуктаи дигарро ҳам ман метавонам инҷо илова кунам. дар бораи дастаи мунтахаби Ҳиндустон ки онҳо нахустин бозиҳои худро ки бозиҳои рафиқона буд моҳи август дор карданд. 12 ва 14 август онҳо ду бозии байналмилалии рафиқона анҷом доданд бо дастаи Баҳрайн дехтараш дар кишвари Баҳрайн ва дар ҳар ду бозӣ мағлуб шуданд 3-0 ва 4-0. ва ин аввалин бозиҳо барои ин даста ба ҳисоб мерафт. вайрон шудани қоидаи бозиро аз сӯи бозигари Ҳиндустон мо шумо мебинем. дар ин ҳолат Ҷаеш Сутар ва бозигари ҳариф бо зунуи худ бархӯрд. дар натиҷа андаке осеб гирифт бозигари миянмарӣ ва ҳоло ба ӯ кӯмаки тиббӣ мерасонад. Наинг Лин Тун Кияв бозигари рақами 10. миянмар бошад таҷрибааш ғанӣ аст. тавре дар қисми якум гуфтем аз соли 2006 инҷониб дастаи футзал дар ин кишвар ташкил карда шуд. дар бисёр аз рақобатҳои марҳилаи интихобии чемпионати Осиё иштирок кардааст, махсусан шурӯъ аз соли 2010, аммо то ба соли 2018 боре ҳам ба марҳилаи ниҳоии чемпионати Осиё набаромада буд. дар соли 2018 баромад, вале дар гурӯҳи ҷойи охирро гирифт ва дар ду чемпионати охирини Осиё ҳам ба онҳо муяссар нашуд то ба марҳилаи
ниҳоӣ баранд дар солҳои 2020 ва 2022. аммо даста иштирокчӣ бисёр ҳам фаъол дар доираи рақобатҳои мусобиқаи минтақавӣ, яъне дар осиёи ҷанубшарқӣ аст ва мудом дар рақобатҳое ки асеан, яъне ниҳоди марбутаи футболӣ дар минтақаи осиёи ҷанубшарқӣ барои осиёи марказӣ, ин ассотсиатсияи футболии кишварҳои осиёи марказӣ ё маъруф ба кафа бошад. Пас барои ин кишварҳо ин асеан аст. дар ҳамин мусобиқа бо иштироки дастаҳо аз Сингапур, Таиланд, Бруней, Филиппин, баъзан вақт Австралия, Ветнам ва дигар дастаҳо даъват карда мешаванд. миянмариҳо ҳунарнамоӣ мекунанд. аз ҳама натиҷаи баландтарини онҳо дар чунин мусобиқа ки дар умум 11 маротиба иштирок карданд, ба даст овардани зинаи дуюм аст дар соли 2016. боз як имконияти дигар ва бубинед ки чӣ гуна фурсати хуб аз даст рафта истодааст барои бозигари рақами 6. дар ин ҳолат хутут вайтун ин имкониятро аз даст дод. зарбаи ӯ ба сутуни дарвоза расида аз майдон берун шуд. имконияти беҳтарин буд барои боз ҳам афзун кардани ҳисоб. боз ҳам бозигарони ҳиндустон тӯбро аз даст дода истоданд дар маркази майдон. ва бубинед ин чӣ гуна хавфу хатарро дар назди дарвозаи онҳо ба вуҷуд меорад. дар мусобиқаи охирин ки дар соли 2022 ташкил карда шуд, дастаи Миянмар иштироки бисёр хубе дошт. аз гурӯҳ баромад. баъдан дар даври нимниҳоӣ аз Индонезия 6-1 шикаст хӯрд. ҳамчунин дар рақобат барои дарёфти нишони биринҷӣ аз Ветнам дар силсилаи зарбаҳои пеналти 4-1 мағлуб шуданд. хело ва хело пешрафтҳо кардааст дастаи Миянмар ҳам дар риштаи футзал. ва фикр дорам дар ин гурӯҳ мо дар назар доштем ки аз сабади дуюм афтиданд. имкон ҳаст барои Миянмар то ба марҳилаи баъдии рақобатҳо барад. умедвор мешавем ки чемпионати навбатии осиё тибқи нақша дар кишвари Таиланд аз 17 то 28 апрели соли 2024 баргузор мегардад. ягон қоида вайронкуниро намебинад довар дар ин ҳолат зидди Нихил Раҷендрамали. ёдовар шавам ки чемпионати навбатии осиё ки бори 17 баргузор мешавад, имкон медиҳад 4 дастаи беҳтарин, яъне аз зинаи 1 то ба 4 ба марҳилаи ниҳоии ҷоми ҷаҳон барояд. ҷоми ҷаҳони оянда дар риштаи футзал бошад дар кишвари Ӯзбекистон баргузор мешавад аз 14 сентябр то 6 октябр. бисёр имконияти хубро албатта ҷустуҷӯ мекунанд бозигарони дастаи Миянмар. ҳамдигарфаҳмиашон ҳам бад нест. ва бубинед дар назди дарвозаи ҳариф баъдан шояд дар баъзе аз ҳолатҳо паси охирин намерасад барои бозигарони миянмарӣ. эрон, ҳиндустон ва ӯзбекистон аз осиё, марокаш аз африқо, гватемала, амрико, мексика ва никарагуа аз минтақаи канкакаф номзадии худро барои мизбонии ҷоми ҷаҳонии футзал пешниҳод карда буданд, аммо фифа тасмим гирифт ва дар натиҷаи овоздиҳӣ ӯзбекистон раъи бештарро ба даст овард ва макони навбатии баргузории рақобатҳо дар риштаи футзал интихоб шуд. туп ба пӯи бозигари худи миянмарӣ расида баргашт ва ҳиндустон ҳоло кӯшиш мекунад то ҳуҷуми ҷавобии худро ташкил намояд. Раҷендрамали пас медиҳад ба ҳамдастаи дигараш. инҷо акнун талошҳои навбатии бозигарони ҳиндустон.
دوستان گرامی یادآور میشم که در دور دومی رقابت ها در گروه ما همچنین بازی دیگری که به نقشه گرفته شده است با اشتراک دسته منتخب ما و فلسطین است که ساعت 19 با وقت دوشنبه امروز شروع میشد و من از فرصت استفاده برده بار دیگر شما را برای تماشای این بازی و همچنین دستگیری و هواداری دسته منتخب فوتزالی کشورمان با این طالوری باشکو دعوت میکنم. باز یک هجومی خطرناک و چگونه امکانیت از دست میرود در این لحظه. دروازه خالی بود اکنون. توجه کنید به این حالت. پسی بهترین با کوکو لیوین، اما این بازیگر توپ را با تیری دروازه زد و بعد از اون توپ از میدان بیرون شد. خیلی هم خوب. باز یک ضربه دیگر و در این لحظه اکنون صدگذاری بازیگرانی میانماری هم تاثیر خود را میرساند. ضربه زده جورج داونگلیانا. ببینید چه ترتیب بود که برطرف کرده شد از سوی بازیگری رقمی 10 حریف ناینگ لین تون کیاو. از ضربه کنجی تو با بازیگر وارد می شود، ولی راست با ناینگ لین تون کیاو باز هم توپ رسید از میدان بیرون برآمد. هجوم نوبتی حریف رو چون بازیگران میانماری برطرف میکنند، زود خود به هجوم میگذارند، اما در لحظه پاس دادن چطور دیدید توپ که بیوسته به همون محدوده جریمه‌گاه روانه شده بود. دروازه‌بان آگوستین ساویو دملو این حالت را برطرف کرد. نه اونقدر ضربه پرقوت از این رو دروازه‌بان با آسانی برمیگرداند و بعد از این باز هم بازیگران میانماری توپ را به دست می‌آورند. توپ به دست رسید. در دور سوم که روز 11 اکتبر برگزار می شود، تاجیکستان با میانمار باید بازی کند و فلسطین با هندوستان. یادآور میشم که دوستان گرامی در 8 گروه رقابت های مرحله انتخابی جریان دارند. در عموم با 31 دسته اشتراک کند، اما دسته ترکمنستان از اشتراک دست کشید. از این رو در گروه A که آنجا هنگ کنگ و چین است 2 بازی برگزار می شود با اشتراک آنها و از بین این دو دسته تنها یکی از آنها به مرحله نهایی میبرند. دسته تایلند که بیشتر در همان گروه اشتراک میکند، آنها به حیث دسته هستند که گویم بیرون از نظامنامه در رقابت های اشتراک دارند، چون تایلند مکان برگزاری رقابت های مرحله نهایی جام آسیا 2024 گفتیم اعتراف شده است. در گروه B رقابت ها بعد از دور یکم اندونزیا و افغانستان پیشرفت است. افغانستان 3-2 عربستان سعودی را شکست داد. اندونزیا باشد 12-0 مقابل ماکائو غلبه کرد و از هر یک گروه غیر از گروه A دوستان گرامی 2 دسته به مرحله بعدی میبرند. از این رو مبارزه به طور بسیار جدی صورت میگیرد در همه گروه ها. در گروه C رقابت ها ایران و قرقیزستان نظام پیشرفت هستند. رقابت ها در قرقیزستان صورت گرفته است. ایران در دور یکم 18-2 جزیره مالدیو را شکست داد و قرقیزستان باشد 5-4 لبنان را تسلیم کرد. بسیار بازی دشوار اما مهم بود و قرقیزستان غلبه خود را به دست آورد و گویم شانسش برای به دست آوردن زینه دوم و راحت بیشتر شد. در گروه D ویتنام و کره جنوبی عین زمان پیشرفان هستند و الکی به مرحله بعدی روی خود را هموار کردند، زیرا هر دو هم در 2 دور اول 6 امتیازی به دست آوردند. ویتنام مغولستان را 6-1 و نپال را 5-0 شکست داد. کره جنوبی مغولستان را 6-1 و نپال را 5-1 تسلیم کرد. به این ترتیب بازی دور اخیر با اشتراک ویتنام و کره جنوبی در این گروه دیگر هیچ مهمیت ندارد.
ҳамчунин Непал бо Муғулистон ҳам бозӣ мекунанд. Барояшон ин он қадар муҳим нест. Албатта рақобати Ветнам ва Кореяи Ҷанубӣ барои муайян кардани беҳтарини дастаи гурӯҳ шояд лозим бошад, вале бевосита барои гӯем рохат дигар таъсир надорад. Гурӯҳи И ки он ҷо дастаи мо қарор дорад, болотар дар бораи он муфассал ҳарф задам. Гурӯҳи F он ҷо дастаҳои Кувайт ва Баҳрайн пешсаф ҳастанд. Ду дастаи дигар Тимори Шарқӣ ва Бруней дастаҳои нисбатан камбаҳо ва заиф ба ҳисоб мераванд. Аз ин рӯ интизор шудан мумкин ки Кувайт ва Баҳрайн дар даври дуюм ҳам ки имрӯз рақобатҳои худро каме дертар доир мекунанд муваффақ мешаванд ва роҳ пеш мегиранд ба марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё. Дар гурӯҳи G ки он ҷо рақобатҳо дар Узбекистон сурат гирифта истодааст. дар баробари Узбекистон Ироқ пешсаф аст. Баъд аз даври якум Узбекистон ва Ироқ дар даври якум тавонистанд ҳарифони худро шикаст диҳанд. Ироқ Малайзияро 2-1 ва Узбекистон Камбоҷаро 6-1 шикаст дод. Дар ҳайати Узбекистон бояд гуфта гузарам ки махсус барои тайёрӣ ба ҷоми ҷаҳонӣ дар пеш истода ки гуфтем Узбекистон мизбони он аст ва баъд аз 1 сол сурат мегирад. Сармураббии нав даъват карда шуд ва ин мураббӣ аз кишвари Испания аст. нафаре ки қаблан хело таҷрибаи ғанӣ дошт ва акнун таҳти роҳбарии мураббии испанӣ тайёрӣ мебинанд узбекҳо ба ҷоми ҷаҳонӣ дар пеш истода. зарбаи навбатӣ бисёр ҳам хатарнок. як бори дигар метавонед бубинед. бо пои рост зарбаро иҷро мекунанд бозигари шумораи 6 Хутут Вайтун, лекин зарбаро дарвозабон баргардонида тавонист. дар гурӯҳи охир дар гурӯҳи H он ҷо се даста аст: Ҷопон, Тайпеи Чин ва Австралия. ду даста ҳатман ба марҳилаи баъдӣ мебароянд. Тайпеи Чин мизбон аст ва имрӯз бозии бисёр ҳалкунандаро онҳо бо Австралия доир мекунанд. дар даври якум Ҷопон Австралияро 4-1 шикаст дод. маълум аст ки Ҷопон яке аз дастаҳои пурқуввати риштаи футзал баъд аз Эрон аст. ҳатман имкони ба ҷоми Осиё албатта баромаданро онҳо доранд. Пайрав Воҳидов сармураббии дастаи мунтахаби кишварамон айни замон дар толор аст ва футзалбозони мо ҳам аллакай ташриф оварданд. ҳамчунин дастаи Фаластин ҳам ва чанд дақиқа рафти охири ин бозиро ҳатман дидан мекунанд. баъдан мераванд ба утоқи либосивазкунӣ ё ба рахткан ва тайёрии худро идома медиҳанд барои баромадан ба майдон. мо аз фурсат истифода бурда ба бачаҳоямон албатта дар бозӣ дар пеш истода бозам бурду зафарро таманно дорем. ҳамчунин дар паҳлӯи Пайрав Воҳидов агар аҳамият дода бошед, Мирали Шарипов собиқ дарвозабони тими миллии футзали кишварамон ҳам қарор дошт ва бояд гуфта гузарам ки фарзанди ӯ Муҳаммадҷон Шарипов аъзои дастаи мунтахаби кишварамон аст. дар хело ҳунарнамои хуб ҳам нишон медиҳад. айни замон дар ҳолати бисёр хуби тайёрӣ қарор дорад Муҳаммадҷон Шарипов ва як гол ҳам дар бозии гузашта бар муқобили Ҳиндустон ӯ ба ҳадаф расонд. хуб ба ин тартиб бинандагони гиромӣ, ҳоло ғайр аз Тайланд ки мизбон аст, ду даста расман маълум аст то ҳамин лаҳзаҳо Ветнам ва Кореяи Ҷанубӣ соҳиби рохат шуданд ба марҳилаи ниҳоии рақобатҳои ҷоми Осиё. ва шояд дар дили шаб дар назар дорам вақте аз 9 ба 10 мегузарад вақт дар аксари кишварҳои Осиё, мо шумо шояд исми дастаҳои зиёдтарро ки соҳиби рохат ба марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё шуданд муайян мекунед. чун даври дуюм гуфтем дар бисёре аз гурӯҳҳо ҳалкунанда ҳам ҳаст. тӯб аз майдон берун шуд. ва махсусан дар гурӯҳи мо ҳам ин чиз иттифоқ афтоданаш мумкин ки ду дастаи аввал ки 6 имтиёзӣ ба даст меоранд дар ҳамин давр расман метавонанд соҳиби рохат ба марҳилаи баъдӣ шаванд. тайм-аут мегиранд. дар ин ҳолат ба мо маълум карда истоданд ки мураббии дастаи Мянмар Бунлерт Чароенвонг тайм-аут гирифтааст.
таймаути гирифтаи миянмариҳо хотиратон бошад дар рафти қисми аввали бозӣ як таъсири бисёр ҳам хубе дошт. Бозигарони тими миллии футзали кишварамонро ин лаҳзаҳо барои мо шумо нишон медиҳанд. Умед Кузиевро ҳам дар паҳлӯи бачаҳо мебинем. Бояд гуфта гузарам ки Умед Кузиев андаке осеб гирифта буд ва умедвор мешавем ки сиҳату саломат аст ва дар бозии имрӯза ба майдон баромада кӯмаки худро мерасонад ба бачаҳо. хуб, тайм-аути ҷудо шуда хотима ёфт. бозигарон ба майдон баргаштанд. зарба мустақиман иҷро мешавад, аммо хело ҳам баланд. қоидаи бозӣ вайрон шуд. Бале, довар инҷо акнун ин ҳолатро ба эътибор мегирад ва корти зард нишон медиҳад ба бозигари Миянмар. ва бозигари рақами 4 Мио Тхет Аунг. як бор дигар метавонед бубинед ҳамин ҳолатро ки чӣ гуна қоидаи бозӣ вайрон шуд. хоҳем дид ки ин маротиб аз вазъияти стандартӣ бозигарони Ҳиндустон чӣ гуна истифода мебаранд, чун дар баъзе аз вазъиятҳои стандартии қаблӣ на он қадар ҳамдигарфаҳмӣ хуб доштанд бозигарони ин даста. Раҷендра Мали пас медиҳад, лек зарбаи задаи ҳамдастааш инҷо баланду ноаниқ буд. Ҷаеш Сутар зарбаро иҷро кард. хуб, ҳоло дастаи Миянмар дарвозабони худро аз майдон гирифта истодааст. шумо тасаввур мекунед онҳо дар ҳисоб пешсаф ҳастанд, вале дарвозабони худро аз майдон мегиранд ва ба ҷои ӯ яке аз бозигарони ботаҷриба ки дар рақобати гузашта дубл карда буд, Ньен Мин Сое ба майдон баромад. ин тактика кор надод. ҳоло боз баргаштан албатта ба истифодаи дарвозабони асосӣ. хуб, афтидаву хеста аз ҷои худ боло мешавад бозигари Ҳиндустон ва мехоҳад ҳуҷумро давом диҳад, аммо ба ҳар ҳол бозигарони миянмарӣ тавонистанд тӯбро аз майдон берун кунанд. хелосатгузории хуб буд аз сӯи Хлаинг Минтун, чун бозигари Ҳиндустон мехост ба канони рост пас диҳад, аммо ӯ аз қафо омада зуд пои худро гузошт ва пеши роҳи паси ояндадори ҳарифро гирифт. Ҷаеш Сутар тӯбро аз даст медиҳад. тӯб дар ихтиёри бозигарони Ҳиндустон. хуб, хаторо дидед ва инак мебинем ки ин ҳуҷум бо чӣ анҷом меёбад. Дарвозабон кӯмак кард ва бисёр сейви муҳим буд аз сӯи Августин Савио Дмело. ҳамдастҳояш шояд инҷо тавонанд бо голи бисёр ҳам хуб ин сейвро боз ҳам зинату шукӯҳи дигар бахшанд. зеро дӯстони гиромӣ, чун Ҳиндустон дар ҳисоб ҳоло қафо монда истодааст, хоҳонохоҳ агар дар ҳамин лаҳза имкони задани голи чорумро надоданду баъдан худ тавонистанд фарқи мавҷуд бударо ки ду голро ташкил медиҳад ба як гол коҳиш диҳанд, то ба як гол коҳиш диҳанд, пас ин боз ҳам аз нигоҳи рӯҳиву равонӣ як такони ҷиддӣ мебахшид ба бозигарони дастаи Ҳиндустон, аммо ин тавр нашуд.
боз як мавриди дигаре ки инҷо тайм-аут гирифта шуд ба фикрам ё на танҳо ба хотири оне ки кӯмаки тиббӣ расонида шавад ба хлаинг минтун андаке бозигарон аз майдон берун баромаданд, махсусан бозигарони дастаи Ҳиндустон ва инҷо бибинед боз ҳам Мянмар бо 5 бозигар дар майдон аст ва бисёр имконияти хуберо ҳоло Ҳиндустон метавонад ба вуҷуд орад. Фурсат ҳаст, зарбаро дида наметавонем. дар мавқеи дарвозабон акнун ҷо мегирад Ниен Минсоэ ва зуд дар ин лаҳза дарвозабони асосӣ ба майдон бармегардад. вайрон шудани қоидаи бозӣ дар ин лаҳзаҳо бори дигар ба назар расида истодааст. ҳуҷуми ҷавобии мянмариҳо имконияти бисёр ҳам хуб ва ин дафъа ҳам бубинед ба онҳо муяссар намешавад ки ба дарвозаи ҳариф гол зананд. дар қисми дуюм чунин ҳолат на як бору ду бор дида шуд ва мудом сутуни дарвоза ба кӯмаки Ҳиндустон меояд. бубинед ки агар хато накунам дар 3 маврид сутуни дарвоза кӯмак кард ва дар як ҳолати дигар тири дарвоза, ҳатто дарвозаи холи мондаро Мянмар дар қисми дуюм ба нишон гирифта натавонист. имкониятҳои беҳтарин буд барои Мянмар то ин ки тафовутро боз ҳам зиёдтар кунад дар ҳисоб, аммо чунин нашуд. дар қисми дуюм чӣ тавре мебинед имкониятҳои зиёд аз даст рафт ва ҳамин ҳисобе ки ҳоло мо шумо мебинем 3-1 бисёр ҳисоби гӯем нозукам ҳаст ва хеле хуб шумо медонед бинандагони гиромӣ ки дар футзал рӯйдодҳо зуд иттифоқ меафтанд ва бисёр чиз мумкин аст дар як они воҳид иваз шавад. аз ин рӯ мянмариҳо ҳам қаблан мо шумо шояд каме ба тааҷҷуб афтидем аз оне ки чӣ гуна дарвозабони худро гирифта бозигари панҷумро ба майдон мебароранд то ин ки дар хати ҳуҷум муваффақ шаванд. онҳо мехоҳанд ҳарчи зудтар тафовути голҳоро зиёдтар кунанд ва як ғалабаи эътимодноку боваринокро ба даст оранду дар дақиқаҳои поёнии рақобат лаҳзаҳои асафбор барояшон набошад. аммо ҳоло ин тавр намешавад. 4 дақиқа вақт боқӣ мондааст ва Ҳиндустон талош карда истодааст ки дар ин бозӣ соҳиби имтиёз шавад. дарвозабони онҳо ҳам ба кӯмак омад ба фарқ аз Мянмар. албатта инҷо бозигари панҷумро ба майдон намебароранд ва мо шумо дида истодем ки дарвозабон маҳораташ шояд хуб аст. Августин Савио Дмело шояд махсусан зарбаҳои хуб дошта бошад. ӯ аз ин рӯ каме пештар омада ӯ барои таркиббороиҳо ва роҳандозии ҳуҷумҳо ба дастааш кӯмак мерасонад. зарбае ки аз сӯи бозигари рақами 9 Давид Лал Тласанга буд бенатиҷа ҷамъбаст шуд ва сипас каме шитобкорию ба қафо баргаштанаш боис бар он шуд то имконият аз даст равад. дарвозабон дар ҳолати якум ин вазъиятро баргардонд ва баъдан боз ҳамдастҳояш кӯмак карданд.
фаулон Аббос ҳам бозигарони Ҳиндустон талошро давом медиҳанд. Инҷо зарбаи якум бисёр хуб буд. Дарвозабон баргардон Юниют Хант, аммо зарбаи дуюм чӣ тавре дидед хато рафт. хуб, корти зард аз сӯи довари кӯриёӣ Ҷо Юнгҳа ба бозигари рақами 9 дастаи Ҳиндустон Давид Лал Тлансанга нишон дода мешавад. хуб, боз ҳам тайм-аут гирифтанд. ба ин тайм-аути охирин дар рафти рақобати имрӯз аст. каме зиёдтар аз 2 дақиқаи дигар вақт боқӣ мондааст. бинандагони гиромӣ, албатта дар 2 дақиқа бисёр чизҳо иваз шуданаш мумкин аст дар рафти бозӣ. Ҳиндустон шояд умед мебандад ки ҳадди ақал як имтиёз гирад аз ин бозӣ. дар ин сурат умеди онҳо барои баромадан аз гурӯҳ боқӣ мемонад. бохт албатта ин гуна имкониятҳои дастаи мазкурро тақрибан ба сифр баробар мекунад. аз нигоҳи бозӣ ва ҳаракатҳое ки дар майдон доранд барои иштироки якум фикр дорам бисёр ва бисёр дар сатҳи хуб аст ҳунарнамоии бозигарони Ҳиндустон. чун болотар гуфтем ки лигаи касбии футзали онҳо дар соли 2021 таъсис ёфт ва тими миллии кишварашон бошад дар ҳоли ташаккулёбист. ин нахустин қадамҳои онҳо аст ва аслан нахустин қадамашон ҳам гӯем хато нахоҳад буд. ҷиҳати иштирок дар мусобиқаҳои расмӣ мебошад. қабл аз ин 2 бозии рафиқона гуфтем бо Баҳрайн доир карданд. вайрон шудани қоидаи бозӣ боз ҳам ба назар мерасад. ин маротиб бозигари рақами 6 аз ҳайати Ҳиндустон Ролуа Пуиа хато кард. хело ҳам хуб. паси Раҷендра Мали ба ҳамдастааш идомаи ҳуҷумро мебинем. фурсати зарбазанӣ ва голи бисёр муҳим. ҳисоб 2-3 шуда истодааст. дӯстони гиромӣ, 1 дақиқаву 43 сонияи дигар ҳаст ва Ҳиндустон имкони наҷот ёфтанро пайдо мекунад. албатта бори дигар метавонед бубинед инҷо ҳам дигар фаҳмии бисёр хуби Абҳай Гурунг ва Давид Лал Тлансанга ба назар расид ва шояд бозигарони мянмарӣ гумон карданд ки зарбаро Абҳай Гурунг мезанад, аммо Гурунг тӯбро гузошт ва тӯб ба дасти дарвозабон расид. дар ин ҳолат сипас зарбаро ҳам мебинем, аммо чӣ тавре мо шумо дида истодаем тӯб ба сутуни дарвоза расида аз майдон берун мешавад. довар бошад. дар ин ҳолат корти сурхи мустақим нишон медиҳад ба дарвозабони дастаи мунтахаби Ҳиндустон. ана ин акнун бинандагони гиромӣ драмаи ҳақиқӣ шуд. албатта ӯ бо даст бозӣ кардан намехост. ман фикр намекунам ки инҷо бояд корти сурхи мустақим нишон дода шавад, зеро ӯ ҳаракат кард, ту ба зонуи ӯ расид ва баъдан ба дасташ расид. ман инкор намекунам ки инҷо хато буд, аммо довар ба пуррагӣ ба назари ман ҳамин ҳолатро мушоҳида накард ва бо корти зард иктифо кардан мумкин буд. дарвозабони эҳтиётии Ҳиндустон ки бо пои хеле хуб бозӣ мекунад Скот Мораес аз майдон хориҷ мешавад ва 2 дақиқаи баъдӣ акнун Ҳиндустон бояд 1 нафар кам бозӣ кунад. бибинед Ҳиндустон ҳамагӣ чанд сония пештар аз ин голи дуюми худро зад ва ҳисобро 2-3 кард. дарвозабони асосӣ Августин Савио Дмело ба майдон бармегардад ва як бозигари майдонӣ аз майдон гирифта шуд. дар умум ҳоло бо шумули дарвозабон 4 нафар аз бозигарони Ҳиндустон дар майдон ҳастанд. мянмариҳо 5 нафар ва кӯшиш мекунанд аз ин шумораи зиёди бозигарони худ истифода баранд. агар ба онҳо муяссар шавад ки 1 гол зананд, пас бозигари панҷуми Ҳиндустон барвақттар вориди майдон мешавад, яъне баъд аз гол дар ҳол имкон пайдо мекунад ба майдон барояд. агар не, пас идомаи рақобат то поёни бозӣ бидуни як бозигар идома меёбад, чун ҳамагӣ вақти боқимонда каме зиёдтар аз 1 дақиқаву 30 сония аст. яъне гӯем муддати анамон салби салоҳияти як бозигар дар ин гуна мавридҳо 2 дақиқаро ташкил медиҳад.
ва ё то голи ҳариф идома меёбад. бисёр мушкил хоҳад буд барои Ҳиндустон, аммо онҳо имконият пайдо карданашон ҳам аз эҳтимол дур нест. дар хатои ҳариф фурсатро истифода бурда натавонист Абҳай Гурунг. ва мудом бубинед дар ин гуна маврид як нафар аз бозигарони миянмарӣ холӣ мемонанд. боз як хатои дигар аз сӯи ҳариф ва имконияти навбатии зарба ва чӣ гуна ҳолат дар ин вазъият туп ба тири дарвоза расида бармегардад баъд аз сейви дарвозабон. Ниют Ханд қариб буд ки худ бо дастонаш тупро ба дарвозааш ворид кунад. бори дигар метавонед бубинед фишороварии бозигарони Ҳиндустонро ки бо хатои бозигари ҳариф албатта ҷамъбаст шуд. баъдан зарбаро мо шумо дидем ва он зарба ҳамон тавре ки дидед баъд аз расиш ба дастони дарвозабон ба тири дарвоза расида қариб буд вориди он ҳам шавад. як бозигари дигари миянмарӣ хело ва хело осеби вазнин гирифтааст ва ӯро ҳам бо ёрии занбар аз майдон берун карда истоданд. дар ин лаҳзаҳо Коко Ливин бозигари рақами 3. хуб дар футзал бинандагони гиромӣ ҳамин гуна сонияҳо талаф намеёбанд ҳеҷ гоҳ. акнун Ҳиндустон бо 4 бозигар дар майдон аст. бозигари рақами 3 ба ҳайси дарвозабон дар ин дақиқаҳо бозӣ мекунад ва дар лаҳзаҳое ки зарба ҷониби дарвоза бошад ҳатман метавонад бо дастонаш онро баргардонад. имкони наҷот ёфтан ҳаст ё на? Миянмар кӯшиш кард боз як фурсати дигарро хуб истифода барад, лек зарбаи задаи Хлаинг Минтун бошад хато рафт. чӣ қадар ҷолибият ҳастанд дар бозии имрӯза бо иштироки Ҳиндустон ва Миянмар. ҳуҷуми навбатӣ бисёр хатарнок. миянмариҳо инҷо акнун аз набудани бозигари ҳариф истифода мебаранд ва голи чоруми худро мезананд. ҳисоб 4-2 шуд дӯстони гиромӣ ва дигар вақт бениҳоят кам боқӣ монда истодааст. акнун бозигари панҷуми Ҳиндустон ба майдон мебарояд, аммо талофӣ кардани 2 гол дар 12 сонияи боқӣ монда имконпазир ҳаст ё на? инро ба эҳтимоли зиёд бисёриҳо шояд 99% бигӯянд ки на, чунин имкон нест. хуб хоҳем дид, мо шумо мебинем ин лаҳзаҳоро, аммо каме саросема мешаванд бозигарони Ҳиндустон ва пас ба самти Раҷендра Мали буд, аммо Нихил тупро нигоҳ дошта натавонист. дигар фурсат нест ва эътимоду боварӣ ҳам шояд барои худи бозигарони Ҳиндустон боқӣ намондааст. бозии дуюм аст ки мо ҳунарнамои бисёрам хуби дастаи Ҳиндустонро мебинем. инҷо голи панҷум ҳам зада мешавад ва баъд аз он садои уштаки довар баланд шуд. бо ҳамин дӯстони гиромӣ бибинед дар охири бозӣ вақте дигар гӯем эътимод ва боварӣ дар худ набуд, бозигарони Ҳиндустон 2 гол ба дарвозаашон сар доданд ва голи навбатӣ ба номи бозигари рақами 11 Хлаинг Минтун навишта шуд. бо ҳамин онҳо бо ҳисоби 5-2 ғалаба карданд. аммо аз нигоҳи бозӣ бигирем, шояд ин тавр ҷараёни гирифтани рафти рақобат бо дар назар дошти он ҳассосияте ки дар поёни ин бозӣ буд, шояд он қадар қобили қабул ҳам набошанд. аммо чӣ илоҷ, ин футзал аст ва на ҳама вақт гӯем натиҷа аз рӯи адолат мешавад, ҳамон тавре ки мо шумо мебинем. бо ҳамин Миянмар ғалабаи бисёр муҳиму саривақтии худро ба даст овард ва зидди дастаи Ҳиндустон зафар ёфт дар як бозии сахту сангин. ин хурсандии онҳоро худи шумо фаҳмида истодаед ки ин маънои онро дорад ки ин даста имкони бисёр хуби баромадан ба марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиёро пайдо кард ва ин иштироки дуюми онҳо дар марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё хоҳад буд ки дар соли 2024 дар кишвари Таиланд кӯшиш мекунанд натиҷаи худро беҳтар кунанд. ба Ҳиндустон бори дигар сипос мегӯем. ин даста дар бозии қаблӣ ҳам муқобили мо ва имрӯз ҳам зидди Миянмар хело ҳунарнамои хуб нишон дод, аммо таҷриба намерасад. дар баъзе аз ҳолатҳо набудани бозигарони хуб таъсири худро расонида истодааст, вале мудом агар ҳамин минвол тайёриҳоро давом диҳанду дар мусобиқаҳои баъдӣ иштирок кунанд, дастаи Ҳиндустон метавонад натиҷаи худро беҳтар кунад. изҳори сипос мекунам ки тӯли ин дад моро ҳамроҳӣ кардед. дар назди микрофон шораи Парвизи Маҳмадамин буд. бинандагони азизу арҷманд ки бо ҷамъи гурӯҳи бузурги ҳамкоронам ин гузоришро аз маҷмӯаи бошкӯҳи варзишии қасри теннис ва маҷмӯаи обии шаҳри Душанбе барои шумо таҳти роҳбарии коргардон Фирӯз Бахтибеков ва ёварони ӯ манзур кардем. то дидорҳои дигар худ ва наздиконатонро эҳтиёт кунед. сеҳатманду пирӯз бошед. хайр бинандагони гиромӣ.